сабабе ки бисёрам вақти кам доштам, натавонистам тарзи пурра кардани, чӣ гуна пурра кардани ин кофточкаро ба шумо нишон диҳам. Аз ин хотир узр мепурсам. Ва аллакай ман инро пурра кардам, остинҳояшро часпондам ва анамихел воротникашро низ часпондам. Анамихел ва китфои остин анамихел ҷинҷакдор мешавад. бинед чӣ қадар кушод аст. ва сари остин камтар ҷинҷак мешавад. анамихел ҷинҷак мешавад. инашам ҳамахел ва ин банти ки аз сабабе ки мато камтар нарасид, ман инҷоро дарздор кардам бантикашро. ва ин банти ки кофточка, яъне ки бисёр ҳам дароз аст ва пушту пеш қариб ки як хел аст. анамихел ҳозир инро дарзмол накардам. ҳозир пушташам ҳамихел дароз аст. инро ба брюк, бо шим, бо юбка пӯшидан мумкин аст. бисёрам зебо омадааст. бинед ин пушташ, ин пешаш. ҳар ду тараф як хел аст ва танҳо бо ҳамин банд пуштро аз пеш фарқ кардан мумкин аст. ва бандро гул карда дар тарафи чапи даст бастан мумкин аст. ман вақте ки пурра инро омода кардам, ба шумо чӣ гуна бандро бастанашро низ нишон медиҳам. намхел вале дарзмол кардагӣ нест. вақте тайёр шуд боз зеботар мешавад. кофточкаро аллакай духтам, омода шуд. ана ҳамин тарз бинед сарои остин резинкадам маҳкам, анамихел ҷинҷак ва бисёрам кушод аст. наметавонӣ ба юбка пӯшӣ. анамихел вақте ки пӯшиди юбка ё брюк, анамихел ҷин мешавад, анамихел хушрӯ мешавад. банд дорад, анамихел бандои дароз. бандаша бинед чӣ қадар дароз аз ду тараф. ман нишон диҳам. банд гарданаш анамихел камакак аз сари китф кушода аст ва банди дароз дорад. бандҳоро баста дар пеши курта дар болои китф мепартоӣ, бисёрам зебо мешавад. пушташам айнон ҳамин хел аст. ман ҳозир бандашам ҳамихел баста партофтам. як тарафи банд дар пеши курта меистад ва тарафи дигараш дар қафои курта. намехел чӣ хеле ки хоҳе ки банд аз тарафи дасти рост партофта шавад болои китфи рост, метавонӣ ки ин тараф пӯшӣ. ва агар хоҳе ки тарафи китфи чап бандаш партофта шавад болои китф, метавонӣ ин тарафаш қатӣ пӯшӣ. хулоса пушту пеш қариб ки як аст, қариб пурра як аст. намехел баъд ҳозир дар ҳамин воротник якта кнопка мешавад. анамихел маҳкам. сари остин анамихел ҷинҷ аст. маҳкама резинка дорад. миёнашам метавонӣ анамихел маҳкам, чунки даруни юбка меистад ё беруни юбка, ё даруни шим меистад ё беруни шим. ман бо ин тарз боз нишон медиҳам. метавонӣ ки миёнашам ягон реминти бисёр зебо баста пӯшӣ.